иншоаллоh ки умед дорем ки ҳама каса хубу тeng боша иншоаллоh. Конкурси мо тамошобинон давом дорад ва аз чизҳо як каме дига монд. иншоаллоh дар рақамҳои телефон ки дар видеоҳои пештарак буд занг бизанем ва хариди худа кунем. иншоаллоh як касе аз шумо соҳиби тӯҳфа мешавад. рақамҳои телефони мо 837 588 26 80. иншоаллоh занг бизанем ва хариди худа кунем. тӯҳфаҳо беҳтаринан ва чӣ хеле ки ваъда карда будем бародар. агар дастгирии шумо боша бародаро, аллоҳ таоло ки тӯҳфа зиёдтар мешавад. дар ҳол тӯҳфа қадаре буд ҳамон қадар монд. 50,000 барои ҷои якум, 10,000 барои ҷои. агар иншоаллоh дастгирии шумо бош лайка биҷиқе то ки ба дигарҳо ҳам бираса. лайка зер кунед то ба дигарҳо ҳам бираса иншоаллоh. чизҳои мо нархош арзонай. доставка аз мо мешавад. шумо фақат вақти харидед ному насаб менависед ва адресе ки ба куҷо равон кардан дар кор. иншоаллоh таоло боқӣ мо худмон ба шумо равон мекунем. иншоаллоh таоло боқӣ мо худмон равон мекунем. боқӣ мо худмон равон мекунем иншоаллоh. фақат аз шумо харида иншоаллоh. бародаро бинависед. иншоаллоh рақамҳои телефон ҳаст дар видеоҳои пештарак. кадоме ки маълумот мехоҳад дар комментарӣ бинависед. дар онҷо иншоаллоh суҳбат мекунем. баъд дар рақамҳои WhatsApp бинависед иншоаллоh. бо яку яки шумо мо дар суҳбат мешавем. ин иншоаллоh ки қимор нест. иншоаллоh байни иншоаллоh таоло касе ки аз мо мехара иншоаллоh мо кӯшиш мекунем хушҳолш кунем ва шояд ки алайкум салом. алайкум салом. ака эфир тез сар кунед. намешавад дар ҷои мо соат 12 шуда.
иншоалло акид соатҳо фарқ мекунанд. Мо ҳам кӯшиш мекунем ки баъди кор эфир сар кунем, то ки баъзе касоне ки дар айкор мебиёянд мисол иштирок карда битонанд. бародар даромадӣ лайка фаромӯш накун. иншоалло саломат бошӣ, то ки дигар касонам иншоалло ки аз ин конкурс бархурдор шаванд. конкурси мо иншоалло давом дорад. ягон шак дар дилтон наёяд ки дар ин ҷо фребу дига корҳо не. иншоалло мо ҳам хел мекунем ки ҳалол ҳамаи чиз, кадоме ки аз мо чиз мехарад, кадоме ки соҳиби тӯҳфа мешавад, иншоалло ҳалол насибаш мешавад. бародари азиз, лайка фаромӯш накун. дар конкурси мо иншоалло чизҳои ҳалолай. конкурси мо бо лайка фаромӯш накун бародари азиз, лайка зер кун, то ки дигар касонам бидоянд. конкурси мо бародаро давом дорад. чизҳои занона дорем, ҳамчунон чизҳои мардона. касе ки мехоҳад бифаҳмад нарх чӣ гуна, иншоалло дар рақамҳои ватсапи мо занг занад, дар видеои пештарак буд. иншоалло аз наздик суҳбат мекунем ва нарху наворо ҳамаро иншоалло мефаҳмонем, маслиҳат мекунем ки чӣ кор кардан дар кор, қонуни ин конкурс чияй. аксарияти тамошобинон ё ки харидоро савол мекунанд ки тӯҳфа чӣ хел насиби мо шавад. бародари азиз, ин саволро ҳеҷ кас ҷавоб дода наметавонад. ина фақат аллоҳ медонад насиби кӣ мешавад. насиби кӣ мешавад аллоҳ донад. ҳамин 50,000 насиби кӣ дай, ина ба ҷуз аллоҳ ҳеҷ кас намедонад. бародари азиз, барои мо аз шумо фақат чизҳоро хариданай. мо тӯҳфа гузоштем ва дар охир прямои эфир мекунем ва нишон медиҳем ки насиби кӣ мешавад ин тӯҳфа. нишон медиҳем ки насиби кӣ мешавад ҳамин тӯҳфа. фақат аз шумо харидана иншоалло. бо рақамҳои 837 588 26 80 занг бизанем, суҳбат мекунем, маълумоти бештар метиҳем иншоалло ва мефаҳмем ки насиби кӣ мешавад ин тӯҳфа. хуб, боқӣ дар амони аллоҳ бошед. аллоҳи мутаол якояки шуморо ҳифз куна, нигаҳдор боша, баракат дар корҳотон насиб куна. бурдбориҳоро барои шумо аз даргоҳи аллоҳи мутаол хоҳонем. муваффақ бошед, саломат бошед. касоне ки дастгирӣ мекунанд моро, аллоҳи мутаол якояки шуморо баракат ато куна. муваффақ бошед, ҳама вақт сарбаланд бошед. хуб, иншоалло тамошобинон, салому алайкум.